таври маълум 1 июн дар ҷаҳон чун рӯзи кӯдакон таҷлил мешавад ва дар ростои ин ҷашн мо ҳам суҳбате дорем бо Лучиано Калестини, раҳбари намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон. хуб, ташаккур. Созмони шумо чӣ пажӯҳиши тозае дар робита ба зиндагӣ ва ҳуқуқи кӯдакон дошт дар ин авохир? Perhaps I would highlight two of the most recent. One is that мо дар ин авохир ду пажӯҳиш гузаронидем. Яке ҳам бо USAID дар мавзӯи демография ва солимӣ. дар он тадқиқот мо якчанд индикаторҳо дар мавриди солимии модару кӯдакро ба назар гирифтем. бар асоси он мо мушаххас кардем ки ҳоло ҳам мавзӯи ғизои нокофии кӯдакон вуҷуд дорад. аз 5 кӯдак як кӯдак ғизои кофӣ надорад, яъне 18%. ҳамчунин фавти кӯдакони то 5 сола ҳоло аз 1000 кӯдак 33 кӯдак сабт шуд. ин тақрибан ба 20-22 кӯдак дар як рӯз дар Тоҷикистон баробар аст. ҳамчунин соли 2018 мо тадқиқоте дар мавриди наврасон ба анҷом расонидем. бар асоси ин тадқиқот ки дар байни 4500 наврас гузаронида шуд, 43% онҳо дар чанд моҳи ахири зиндагиашон мавриди хушунат қарор гирифтанд. ин хушунат масалан дар кӯча аз ҳамсолон ё дар хонавода аз сӯи кадом аъзои хонавода ё дар мактаб мебошад. инҳо аксаран хушунати ҷисмонӣ дидаанд. дар суҳбати қаблие ки мо бо шумо доштем гуфта будед ЮНИСЕФ ҳам талош дорад кӯдакони тоҷикро аз паноҳгоҳҳои Ироқу Сурия бозгардонад. хуб, барои баргардонидани ин кӯдакон ба Тоҷикистон ва мутобиқ шудани онҳо ба муҳити дигар ЮНИСЕФ ҳоло чӣ кӯмакҳо карда истодааст? So that these children have the best possible chance to reintegrate back into their аз таҷрибае ки дар тӯли чандин даҳсолае ки ЮНИСЕФ бо кӯдакон кор мекунад, мо медонем ки аз ҳама ҷои хуб барои тарбия ва ба воя расонидани кӯдак ин оила мебошад. барои ҳамин мо якҷоя бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон кор карда истодаем. ҳамчунин дигар ҳамкоронамон дар дигар минтақаҳои кишвар кор карда истодаанд ки ин кӯдакон ба оилаҳо ва оилаҳои ба онҳо наздик, яъне оилаҳои хешу таборашон баргардонида шаванд. зеро ин мавқеи хуби тарбия ва бузург шудани кӯдакон мебошанд. албатта дар бисёр ҳолатҳо падару модарашон фавтидаанд ва ё дар кишварҳои ҷангзадаи Ироқу Сурия мебошанд. ба назари шумо бо кадом шева мешавад ҳамин ваҳшату даҳшати ҷангро аз зеҳни кӯдакон дур кард? The good news is that many of the children who came back were very young. аксари кӯдаконе ки аз Ироқу Сурия баргардонида шуданд хеле хурданд. 60% он атфоли баргардонида дар синни аз 5 сола поён ҳастанд ва таври маълум кӯдакони хурдро ба муҳити осоишта мутобиқ кардан осонтар аст. бо онҳо бояд бештар суҳбат кард ва вақт гузаронд то онҳо тезтар ба муҳити нав мутобиқ шаванд. аммо аз 30-35 нафари кӯдакони баргардонидашуда мактаббачагон ҳастанд. барои онҳо қабл аз ҳама ба мактаб баргардонидан ва идомаи таҳсил хеле зарурист. ин ҳадафи асли мо аст. онҳо бояд таҳсилро бо ҳамсину солҳои худашон идома диҳанд. ташаккури зиёд барои суҳбати хубу пурмуҳтаво. дар суҳбати мо буданд Лучиано Калестини, раҳбари намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон.